ҳаматон ба салому алайкум дӯстони азиз. Боз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кунибодом, кӯчаи Бобокалонов, ё пушти част, ёни паҳлӯи част. Хона аз 4 сотиқ иборат ҳаст. Ҳамин роликро бо диққат тамошо кунед. Барои подписчикҳо 10% скидка ҳаст дӯстон. шумо дар хориҷ зиндагӣ мекунед? Агар тӯю марака доред, барои сабти баландсифат ва нархҳои дастрас ба наворбардорони ватанӣ муроҷиат кунед. наворбардори касбӣ Санҷар Медиа имрӯз имконият дорад, ки дар шаҳрҳои Санкт-Петербург ва Москваи Федератсияи Русия тӯю маракаи шуморо дар сатҳи аврупоӣ бо маблағгузории тоҷикона сабт кунад. фаромӯш накунед, барои оне ки рӯзҳои хурсандӣ дар хотираҳо нақш банданд, онҳо бояд хело хуб наворбардорӣ карда шавад. пас Санҷар Медиа дар хизмат шумо мекунед. роҳат. телефон барои тамос 98 867 94 94 98 858 39 39. тӯю маракаи шумо бо студия Санҷар Медиа боз ҳам зеботар мегузарад. дӯстони азиз, хона аз 4 сотиқ иборат ҳаст. свет дорад, зиндагонӣ карда мешавад. ҳозир ҳамаша ба навор мегирам, бо диққат тамошо кунед. нархаш 3 миллион рубли русӣ ба тоҷикӣ 340 000 сомон мешавад. боз савдо мешавад дӯстон. видео бо диққат тамошо кунед. ҳамин видеоро лайк монда поделиться кунед, то ки дигар ҳамшаҳриёнам аз ин навор бохабар шаванд. якум хона меҳмонхона аст дӯстон. ҳама чизош тайёрона, потолокҳош ҳозиразамон. тоқчаҳоям ҳаст, телевизор, ҳама чӣ мондагӣ дар инҷо зиндагонӣ карда мешавад дӯстон. дсб полаш. ҳатман видеоро бо диққат тамошо кунед. ҳозир дуюм хонаша нишон медиҳам. ин дуюм хона нам ремонтош шудагӣ, ҳамаи 100% зиндагонӣ карда мешавад. ҳамаш ҳамда оинакош ҳаст. дарош инашам ҳама хелона зиндагӣ карда мешавад. 100% ремонт, ягон рӯзи камбудӣ надорад. 340 000 сомон бо савдо мешавад. 3 миллион рубли русӣ ба русӣ. инак ҳама чиз ҳаст. инҷам хона мешавад дӯстон. болоҳош пуштагӣ. инҷа нав. дар инҷо танӯрхона. дар инҷо ҳеҷ кас зиндагонӣ намекунад, барои ҳамин камтар чиркин аст дӯстон. танӯро нав, навш номдагӣ оштонош. болоҳош пуштагӣ, тунукакте, ҳама ҷош 100%. дар рӯи экран номерошон ҳаст, метавонед суҳбат кунед дӯстон. ва касоне ки хона фурӯхтанӣ аст ё мошин фурӯхтанӣ аст, метавонед ба рақамҳои 98 858 39 39 занг зада бошед.
اینجا حمام میشد، بالا هاش پشتگی، اینجاش میشد حاجت خانه. اینجا چاست دوستان، در پهلوی چاست، همش تیار. همه شمایان یک جهان تشکر زیاد که وقتی خود را دریغ نداشته. همتون سلامت باشید.